دوستم باور چه رئیس من کسال آوردم تست اپرس کردم تا خون رفت سایه کسال می اینو بیمار می اوزیس استیقاظی رجیستراسیون شما آرام شوید با آرام عصبناک نشوید یک کمش رجیستراسیون میکنیم یک کمش سر میکنیم بعد خدا میدونه تا چندم میبرویم انا میزنید نامشون چیزه اینایا سر میکنیم значит беморотон номашон зе ман намешносам де ҳам ту кӯчи рафтоси будам ман ино дидам онам хум рафтоси даст ёрдам кам куто инҷи балиса овардам ман номашон намедонам намешноса бегона ман номашон намедонем ҳа намедонам номи худатон номи ман зиядакор ино оператсия мешуду номатон гӯед куҷо номатон гӯед номи ман зарина нависи тестис оператсия зарина шуми шуда духтури ҷиғзид набошад тез вай хуб фамилиятон чизе заринаҷон фамилияи ман зедаркор ино оператсия мешуду инҷа навистан дар кор ку навистан дар кор ку ҷумабоева тез ҷумабоева мазашон гурӯяхт гӯед духтури ҷиғзид дривид оператсия куним ин касалатон весаш чиқад чанд килограмм весашон чанд кило ман оз кӯчиб рафтоси будам ман ҳамто ино бегона де ман намешнам ман весашон акҷо медонам ман оз ино весашон зиядакор намедони инашуно намедони инҷа навистанам дар кор ми шумо мана мефаҳмед ми навистанам дар кор ми немиё 40 килограмм харроб будид ку шумо бояд медонед ми бисёртар хӯред ин не нормальная норма мефаҳмед мана чо мекунед вай хуб рафтоз вай оператсия кунед тез вай нигоҳ кунед охи вай халди досе ахири бозе вай гӯед инаша меистем қадашон чанд қадашон чиқад ман қадашон акҷо медонам ҳамто қабида онам хуб рафтоси даст ёрдам тиям гуфтам майли қади худатон қади ман зиядакор ино оператсия мешавад қади ман зиядакор инҷа қаш мо асабнок будед нормал гап занед ман қадатон чиқад қади ман 170 тез нависи тез оператсия значит 1 метру 70 сантиметр нависам ам ки нависам мехел нависи тез 1 метру 70 сантиметр ҷиғзед кун вайоя кӯча адресатон гӯед адреси ман зиядакор ино оператсия мешавад духтура ҷиғ мезин ку худото оператсия мерасид донистанам дар кор ми нем ино оператсия кунам ино муран шумо гирехта буред ман фақат кимба мегам ки ина ки овард ман чо мекунам баъд мана сахт мекунам мана маҳкам мекунам мефаҳмед нависи тез камоли хуҷандӣ кӯчаи камоли хуҷандӣ камоли хуҷандӣ 143 камоли хуҷандӣ 143 шума ҷиғ мезин оператсия мекунед оператсия кунед тез хуб рафтоз хунашон чиқад боз рафтоз куҷо шумо худатон доред ино асабнок будян шумо чо кард навистан гиред тез нависид хунашон чиқад боз рафтоз гош кунед де ман ино гифтагима дамин гифтаму то омдаима даминут шуд ман яки ҳамҷа ва ним соат эсе ҳамҷа истодиам медонам ним соат эсе значит ним соата мо 30 минут бошад агар бо 10 минут қӯш кунем агар 40 минут боз ин хунашон рафтоз 40 минут шудагӣ 40 минут шудагӣ хеле бурдагӣ сиёқ ино шунеми шуме оператсия мекунед шуда регистрашн табук шуда оператсия кунед ино мемурад куҷо мемурад ба дуруст намемурад ин куҷо мемурад ёрдам доданда ёрдам додан намемурад ами бемордо намемурад фаҳмидем чӣ хеба мемурад я бай умрам ман намешавам инҷа ба регистратсия ба ягон намешавам қим будааст дуктур шудан ҳамин қим будааст худо кани гӯш кунед мебахшед шумо ким ман инҷо регистратсия мекардаги одам ва ё ким будам ва ё уборчиса ман ним соат иси 1 соат иси ҳамин қигапа ман уборчиса гуфта штиаме гӯш кунед значит номи бемор зарина ҷумабоева ман номи касал не вай номи ман а чува номи шумо инҷа навистагӣ набошад не охи ман номи чо кардӣ озир ҳаства хушрӯ карда менависам ҳамин қадр регистратсия чизе фай кардед шумо ман ба касал дар
همون کار خودم نه من توش